در اینجا یگان آدم نیست. ما برای چی جاییم؟ ака ман тара бисёр ғам додам. ака ин хатогӣ додари май қарзиура ман метам 20 минут сабр кине тамом ака. паншер ман маҷбурам пешта омадам. ту худат медонӣ ки мошини ман чанд қарзиш дорад. ғолиб бахшиш ман 130,000 дорам. бифура амин нафура худат медонӣ. худо ягон бародарам муҳтоҷ накунад. ман розӣ мара. ана дигар гап калид маҳ калид озир ина пул инаи ҳисоби кангим пул доштай ку барака не гапҳое ки ҷо буромад. ака ман ваъда метавам ки дигар шумо барои ман ягон чизоро намефурӯшед. мошини навтон муборак. دوست و دوستی می کند